ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. бо дихатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Nexi саршидагӣ то Toyota RAV4 мебошад ки як аспи фурӯшӣ ҳам аст бизияк. ва мошинҳое ки дар комментария нависондагӣ будем дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 135 сомонӣ. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворро то охир тамошо мекунед. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳо. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Audi A6 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Файзобод. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём моториш 2.4 литр, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 20 000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 146 000 рубл мешавад. ранги мошини сабз аст, кузаш сидан мебошад. соҳиби мошин номаш Беҳрӯз мебошад. гуфтагия ки мошина ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Opel Hatchback соли бароишаш 1993 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Нуробод. сӯзишвориш газ бензин аст. объём моториш 1.6 аст. коробка передачаш механика аст. нархи мошин 16 000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 117 000 рубл мешавад. мошина гуфтая ки состояниш средния. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад и Tangena ки бисёр бардорон хоҳиш кардагӣ буданд дар комментария. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. нархаш 15 900 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 117 000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаҷош 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳам қадар мефурӯшанаш. сӯзишвори газ бензин мебошад. салонаш беҳтарин, сиденёш тоза. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворро то охир тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. чорум мошини фурӯшии мо мебошад и Daewoo Nexi ки соли бароишаш 1995 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш бензини холӣ аст. объём моториш 1.5 литр. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 11 000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 80 000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтаи состояниш средний мебошад. техосмотриш то моҳи июл аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад и Toyota Mark II ки соли бароишаш 1993 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷайҳун Қумсангир. сӯзишвориш газ бензин аст. объём моториш 2.0 литр. коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 15 500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 113 000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтая ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошад, боз савдо мешавад дар пешин мошин.
рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Prasto, яке бисёр бардорон хоҳиш кардагӣ буданд дар комментария. соли бароишаш 1993 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвориш газ бензине, объём моториш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 18500 сомония. ба рубл бигардонем 135000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷатош солона мебошад. гуфтагие ки дар пеши мошин боз савдо карда мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад газ 3110 ки соли бароишаш 2002 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш газ бензине, объём моториш 5 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15000 сомония. ранги мошин сербирисия, кузаш сидан мебошад. ба рубл бигардони 110000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад. моториш инжектор мебошад, рулаш гидравлика. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ неста, обуна шавад и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. ҳаштум, Daewoo Labo, соли бароишаш 2004, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар спитамин. нархаш 40000 сомония. ба рубл бигардонем 293000 рубл мешавад. мошина сасаянша тенҷибат гуфтасе. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, Opel Vectra Prasto, соли бароишаш 1992, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар фарход. сӯзишвориш газ бензин мебошад, объём моториш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15500 сомония. ба рубл бигардонем 113000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш сидан. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтасе ягон камбудӣ надорад. мотор ходовоиш 100% мебошад, ҳуҷҷат дорад. боз гуфтагие ки агар харидори аниқ бошед, савдо мешавад дар пеши мошин. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, SsangYong Musso, соли бароишаш 2004, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш дизел, объём моториш 9 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 50000 сомония. ба рубл бигардонем 367000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки айвагонай срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Toyota RAV4 ки соли бароишаш 2010, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар панҷакен. сӯзишвориш газ бензине, объём моториш 2 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 52000 сомония. ба рубл бигардонем 381000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки срочно фурӯхта мешавад, боз савдо ҳам мешавад агар харидори аниқ бошед. марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 12. Opel Duty, соли бароишаш 1996, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвориш газ бензин объем моториш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. Нархи мошин 23000 сомония, ба рубл бигардонем 168000 рубл мешавад. мошина тенҷи баъд гуфтеса, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 13 Mercedes Benz S-Class соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишвори газ бензин мебошад. объем моториш 2 литр, коробка передачаш механикай. нархи мошин 55000 сомония, ба рубл бигардонед 403000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш универсал. мошина гуфтая ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, алиши ҳам аст, ба BMW солаш 10000 боло бошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 Daewoo Lacetti соли бароиш 2004 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин, объем моториш 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 28000 сомония, ба рубл бигардонем 205000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан. мошина састаниша тенҷи баъд гуфтеса, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 15 мошини фурӯшии мо мебошад Lada Priora ки соли бароиш 2013 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. мошин без расамошка, сӯзишвориш бензини холия, объем моториш 1.8, коробкаш механика мебошад. нархи мошин 28000 сомония, ба рубл бигардонем 205000 сомония. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 16 аспи фурӯшӣ. асп нав 5 сола 16 қадам мондагӣ усол бизода баромад кардагӣ. аспи ҳисора қишлоқи қарор дорад дар қишлоқи Даҳбе. нарха 16000 сомония. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.